ассалому алейкум ба кулли тамошобинони шабакаи ютуб ва шабакаи специалисти ки бо шумо ҳастам усто хушбахт. ҳазор омади калом бардори азиз, барои дастгириётон, барои лайкотон аз ҳама шумо ман миннатдор ҳастам. иншоалло дар ҳаққи шумо ман дуогӯ ҳастам бардори азиз. ва бо диққат видеоро тамошо кунем. ман боварӣ дорам ҳамаи шумо писанд меяд ва касе ки мехоҳад ремонт кунад хонаша, яъне бо таби дили худаш метавонад дар нами канали специалисти ки обуна шавад. тамоми намуди корҳои дизайнерӣ ва корҳои беҳтаринро аз худ мекунад ва мехоҳад ки хонаро чӣ хел кардан дар кора, чӣ хел ремонтҳо задан дар кора ки хона хушрӯ биёяд, на ин ки абой, краска, тамоми намуди чизҳо ҳаст. бародари азиз, ҳатман обуна шавед, дар кор том шава ва бинед бародари азиз ки мо дар яъне дуюм этаж иҷа криша аст. бародари азиз, спалня аст. мо яъне дизайнерӣ кардем. дизайнериро чӣ хел мекунем? бинед ки сени соҳиби хона мода гуфтагӣ аст ки мақсад аз ҳамун угли дар то угли девола 1 метр аст. бародари азиз, яъне зилёни тиёмро овардагӣ аст краскаша. полни хонаро намезанем бародари азиз, фақат анаму точкае ки ман задагӣ ҳастам, яъне краскаро задаастам, анаму точка места, яъне аз таълниш полни сафед аст. бародари азиз, яъне подсвети дар плинтусомаш сафед омадагӣ аст. декор мешавад бародари азиз. бинед ки чӣ тавр ҷои чи аз ҳамин светош, мисол ҷои отопление потопление чизош аст, краска кардем ки шитобӣ вид нашава. ва и абое ки ина мебинед бародари азиз, бинед абой танаш хали донача да бигем абой аст, абой подкраска. ина бародари азиз дизайнерие ки давлатҳои хориҷа дар дизайнерӣ мекунанд ва анами дизайнериро мо бародари азиз дар тоҷикистон пешниҳод мекунем. бисёр шуда мегӯянд ки дизайнериро дар қишлоқҳо мезананд. на, бародари азиз, бинед ки давлатҳо чӣ қадар пеш рафтагӣ аст, моро ҳам бояд пеш равем бародари азиз, на ин ки фақат абой задан дар кора. ва бинед бародари азиз ки шпаклёвка задагӣ аст, абой айболош задагӣ астем, яъне краска, потолок полни сафед, иҷа криша аст. бародари азиз, кришаро бинед ки чӣ хел кардагӣ аст, яъне спални. ини ҷои чӯе ки мебинед ҷада бародаро диван места, ҳам ҷои чӯе ки мебинед диван места, яъне байни ин ду чӯда бинед сиёҳ, ҷои сиёҳро дидед, ҳамҷа освещение мерава, яъне поёнда розетка аст. бародари азиз, ҳамун вақте ки диван мебиёяд болои диван, яъне ҷои сара ки мемонӣ ҳамунҷа мебиёяд, параш розетка дорад. бародари азиз, углоро бинед ки угло дар ягон шуда уголок нест, яъне беуголок, яъне дар ҳамин хона умуман ягон ҷо шуда хафак нест. ва шумо метавонед ки бародари азиз дизайнера аз усто пурсед. усто барое ки дар бисёр давлатҳои хориҷа дар Русия кор кардагӣ ҳастанд, ҳатман ба шумо гап мезананд чӣ хел кардан накунаш то